ассалому алайкум дӯстон апо хоҳарро ва подписчикони гиромӣ қадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ ва баъдан бисёр ҳам як рӯзгори хуберо таманно дорам. навори имрӯзаи ман як навори кӯтоҳаке мебошад. шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори ман мебошад. марҳамат акнун наворро тамошо кунед. набина инош дароз меестанд, ин остиношон каротки меестанд, инора остиношон 3/4. нархи якта ҳамин 280 сомон нархгузорӣ шидагиай. инҷа бинед чандта рангаш ҳастай. ини нусхое ки мебинед ин бор наомадагиам бо не нусхашам нусхаи новинкай. ина бори ҳамаш нусхаи наванамия. инҷа рангошам. инош нисбати инош карокитар месан, нахи дар нарх ҳарчунам як нархро ташкил мекунам. айнурам чандта рангаш ҳастай. ана қатори байна донаша нархи донаша чанд гуфта бидака? ин бангиёш ёрам 30 140 сомон нархиш. испанец мегӯфтан ёра, акти бос дигар ман қадар забон мами наёмадестай. кантарак мушкилӣ кадестай. инам бори навай мега. инҷа май пеш мебинем. бебинем ки чанд тарангиш ҳастам. ҳам остиниш ҳастам, остиндоруш айно. инҷа чанд тарангиш ҳастам. инош 180 сомона. инош 180 сомона мегам. дӯстон, ана ин ҷемпур кардигане ки шумо дар навор мебинед, инҳоро ҳам бори новинкаан нав оварда ба фурӯш гузошта шидагиай. нархи якта ин 200 сомон нархгузорӣ шидагиай. ин нархи донашад. шумо метавонед ранг бизанед, муомила кунед. ё бемиёнбанда на? дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то наворҳои навбатӣ.